идомаи хониши бадеии романи вафо. боби 25. моҳи ноябр бо боронгарӣ сар шуд. дар осмон танга бар ин ҳам кабудӣ дида намешуд. шабу рӯз борони майда борида қабат ба қабати замин гузашта мерафт. замине ки тобистони дароз ва 2 моҳи серофтоби тирамоҳ қоқу заранг гашта буд, ҳар як қатраи боронро мисли коғази обчинак ба худ мекашид. ин боронгарӣ чоршабу чор рӯз давом кард. ҷанговароне ки дар аввали кор аз абру борон миннатдор буданд, дар рӯзи чорум ва панҷум аз он хеле диргил ҳам шуданд. ба сангару заминканҳо ва роҳравҳо пой мондан намешуд. дар баъзе ҷойҳо то буҷулаки пой кас ба обу лой меғутид. аз шинел сар карда то куртаи таги ҷанговарон шибшилта тар шуда буд. лойи ин ҷо водии ҳисорбарин хеле часпак буд ва қариб тагчарми мӯзаро канда мегирифт. ин обу ҳаво немисҳоро ҳам аз заминкану сангарҳояшон берун намебаровард. гоҳ аз ин ҷо, гоҳ аз он ҷо пулемётпаронии онҳо аён мешуду ва дигар ҳамаи аскарҳояшон монанди калламӯш ба хандақҳои худ сар халонида буданд. сафар ба даст коғазу қалам гирифт. аз фурсати хомӯшии майдони ҷанг фоида бурда ба диёраш мактуб менавишт. дар берун ҳанӯз шибир-шибири борон меборид. аз заҳи заминкан ва сардии ҳаво ангуштони барои коғаз лағжандаи сафар карахт шуда, қаламро дуруст дошта наметавонист. дар ин ҳол вай ангуштонашро ба пеши даҳонаш бурда бо дами худ гарм мекарду боз мактубнависиро давом медод. вай баъд аз навишта тамом кардани 3 мактуб, ҳар кадоми онҳоро секунҷа қатъ карда, як рӯяшро бо оби даҳонаш камтар тар карда, бо қалами кабуд суроға навишт. сафар мактубҳоро ба дасти Ермак, ки дар як гӯшаи заминкан ӯ низ машғули мактубнависӣ буд, дароз кард. вақте ки мактуби худатро навишта шудӣ, ҳамроҳ ба хаткашони рота бурда месупорӣ. хуб, рафиқ сержанти калон, ман ҳам ҳозир тамом мекунам, ҷавоб дод Ермак ва ба суроғаи мактубҳои аз дасти Сафар гирифтааш чашм давонд. диққати ӯро мактуби ба номи Зебӣ навишташуда ба худ ҷалб кард. инаш аз афти кор ба як каси хеле муҳтарам а? пурсид Ермак чашмашро аз мактуб наканда. аз куҷо медонӣ? пурсид Сафар. суроғаву номаш хеле рассомона навишта шудаанд. ҳа, гуфт табассумкунон Сафар. соҳибаш касест ки диққати рассомонро ҳам ба худ мекашад. маълум, рассом номашро ҳамин қадар хушрӯ навишта бошад, худаш чӣ хел зебо бошад, гӯён. Ермак шӯхӣ кард. номаш ҳам лоиқи худаш зебо. Сафар симои Зебиро ба пеши назараш оварда ҷавоб гардонид. баъд аз мактуби худро навишта шудан, Ермак нияти рафтан кард. Сафар ба вай ғайр аз супоришҳои расмӣ дар охири суханаш кинояомез гуфт. дар бюрои ахборотҳои махсус ин сафар ҳам ягон гапи об норасид ёфт мешудагист. бе ин намешавад, рафиқ сержанти калон, ҷавоб дод Ермак ва ба рафтан иҷозат гирифт. Ермак аз заминкан берун баромад ва ҳамоно овози ӯ шунида шуд. ана барф борида истодааст. Сафар аз қафои Ермак берун баромад. барои вай барфрезаҳо зада об мешуданд. таги пой ҳам акнун каме ях карда буд. Ермак аз рота қариби фаромадани торикӣ баргашт. вай аз заминкан Сафарро наёфта ба сангари ҷанговарон рафт. дар роҳ дадабойро дид. ҳа, Ермак, ба куҷо? пурсид дадабой. сержанти калонро надидӣ? дар заминкани ба ҷанговарон нишастааст. ту ба куҷо? пурсид Ермак
аз Дадабой. Навбати дар назди пулемёт истодани ман омад. Ба окоп меравам. Медонӣ, Ермак ва ба вай чизе гуфтанӣ шуд, аммо боз аз фикраш гашта илова кард. Хайр рав, баъд мефаҳмӣ. Дадабой чӣ гуфтани Ермакро фаҳмиданӣ шуда, аз ӯ гаштаву баргашта пурсид. Ермак нагуфт. Ба ҷои ин ба дасти вай мактуби аз хонааш омадаро дода ба назди Сафар давид. Сафар Ермакро дида ҳамроҳи ӯ ба заминкани худ баргашт. Ермак ҷинчароғи худашро сохтаро даргиронид. Пилтаи намкашида аввал хира, баъд оҳиста оҳиста равшан мешуд. хуш, чӣ хабар? Пурсид Сафар. Аввало ҳамин ки ба шумо якбора 3 мактуб гӯён, Ермак аз сумкааш мактубҳоро баровард. Як мактуб аз модар, дигараш аз Зебӣ ва мактуби сеюм ки Сафар дер боз мунтазири он буд, аз лейтенант Осмухин буд. Сафар бо саросемагӣ аз ҳама аввал мактуби Осмухинро кушода, акнун ба вай чашм медавонд ки Ермак хабари дигареро гуфт. Хабари охирини идораи ахбороти махсуси ман ҳамин ки эҳтимол ҳамин шаб ё пагоҳ моро аз ин ҷо кучонанд. Сафар аз хат чашм канда ба Ермак саволомез нигоҳ кард. Чӣ гуфтӣ? Мекучонанд? Ҳа, бале, мекучонанд, такрор кард Ермак бо қиёфаи ҷиддӣ. Ба ақибгоҳ барои дамгирӣ ва қувваи нав гирифтан. Фармондаи рота фармуд ки шумо зуд ба назди вай ҳозир шавед. Ту аз кӣ фаҳмидӣ? Пурсид Сафар. Робитачии фармондаи рота махфӣ аз рӯи ошноӣ ба ту мегӯям, ҳоло ба ҳеҷ кас нагӯй гуфт. Ман ҳам аз рӯи ошноӣ ғайр аз шумо дигар ба ҳеҷ кас нагуфтаам. Тамоми дивизияро? Боз пурсид Сафар. Не, аз афташ фақат полки мо, ба ҷои мо полки 447 ки ба қарибӣ дамгирӣ баромада буд, меомадаанд. Вай дигар мактубҳоро нахонда ба киссааш андохту ва ба назди фармондаи рота лейтенанти хурд Николаев шитобид. Шаби 5 ноябр полки 448 ки взводи Сафар дар ҳайати вай буд, мавқеъҳои худро ба полки 447 супурда, ба дамгирӣ ба ақибгоҳи дивизия рафт. Истироҳатгоҳи полк аз мавқеи ҳозира 5-6 километр дуртар дар яке аз соҳҳои беҳисоби саҳрои назди Волга буд ки онро соҳи Носкова меномиданд. соҳи Носкова майдони ҳамворе буд ки дар ду тарафаш теппаҳои качу килеб кашола буданд ки дар ҳар ҷои ин теппаҳо камари оббурда, дараҳои хурд воқеъ буданд. қисмҳое ки ба истироҳат ва барои қувваи нав гирифтан аз майдони ҷанг мебаромаданд, ана дар нишебии ҳамин теппаҳо, дар камарҳои оббурда ва дар дараҳо ҳандақу заминканҳо ва блиндажҳо канда, дар ҳамин ҷоҳо 10-15 рӯз қарор меёфтанд. барфи якшабу як рӯз борида замини аз бомбаю гулӯлаҳо сурох шударо саросар фаро гирифта, ҳамаи иллатҳои вайро аз чашми кас панаҳ мекард. агар кас намуди пеш аз бориши барфдоштаи ин сарзаминро ба пеши назар наоварад, ҳоло дар рӯи вай аз ҷанг қариб ягон осоре намедид. барф гӯё докае буд ки ҷароҳатҳои аз ҷангдидаи ин заминро рӯпӯш менамуд. осмон мисли моҳут кабкабуд, шӯлаи офтоб дар рӯи барфрезаҳо акс ёфта ялт ҷило медиҳад. боди сабук ҳар замон чанги барфро аз як ҷо ба ҷои дигар гирифта мебарад ва дар ҳар ҷо рӯи барфтӯдаҳо мисоли мавҷи тунуки баҳр пасту баланд шона мезаданд. субҳи 5 ноябр ҳамин гуна сар шуда буд. қисме ки Сафар дар он хизмат мекард, худи ҳамон рӯз ба соҳи Носкова омада ҷойгир шуд. Сафар бо взводи худ дар ҳайати 7 кас, як блиндажи то 10 кас ғунҷандаро
ишғол кард. ҷанговарони вай дарҳол ташаббусу ҳунармандӣ нишон дода, яке дар, дигаре тахтакат, сеюме аз куҷаи бочкаи кӯҳна ёфта, печка сохта, манзили нави худро ба тартиб оварданд. ҳамин тариқ ба қавли худи аскарҳо зиндагии осоиштаи ақибгоҳӣ сар шуд. акнун ҷанговарон, фармондеҳон ва коркунони сиёсии полк дар ин ҳаёти осоишта шабу рӯз бо тайёрии ҷангӣ, омӯхтани силоҳҳои ғаниматгирифтаи немисӣ, бо машқи нишонзанию тирандозӣ машғул мешуданд. бахшида ба 25-солагии Иди Октябр, лексияҳо, суҳбатҳо ва ахбороти сиёсӣ мешуниданд, маҷлисҳои ҳизбӣ ва комсомолӣ мегузашт. ташкил додани маҳфилҳои бадеии аскарҳо, рӯзномаю маҷаллахонӣ ва ҳоказо кори онҳо буд. сафар ҳам дар ҳамин ҷо барои ба сафи ҳизб даромадан саволнома пур карда, бо тавсияи лейтенант Осмухин, роҳбари сиёсӣ Ванюшин, старшина Игнатьев ва ташкилоти комсомолӣ ва ташкилоти ҳизбии батальон ариза супурд. рӯзи дигар дар арафаи иди 25-солагии Октябр дар взводи Сафар кор боз зиёдтар меҷӯшид. бо фармоиши ҷонишини фармондеҳи батальон оид ба корҳои сиёсӣ, капитан Володин ва билиндажи взводи Сафар аз радиостансияи алоқачиёни полк симу карнаи радио гузаронида оварда буд. ҷанговарон деворҳои блиндажро бо плакатҳо ва шиорҳои навиштаи худ зебу зиннати идона ҳам доданд. сафар ва ҷанговаронаш бо ташаббускорӣ кӯшиш мекарданд, ки истгоҳи ҷузвитомии худро ба пеши чашми меҳмонҳои бегоҳӣ меомадагӣ ба ҷанговарони дигар, ҷузвитомҳои батальон ва фармондеҳону сардорон ҳар чӣ зиёдтар зебо, озода ва батартиб нишон диҳанд ва бо ҳамин ҳаваси онҳоро оваранд. ҳанӯз соат 6 нашуда, билиндажи взводи Сафар бо ҷанговарон, фармондеҳон пур шуд. на танҳо аз ин батальон, ҳатто аз ҷузвитомҳои ҳамсоя ҳам одамон омада, то роҳравҳои билиндаж нишаста ва рост истода мунтазири гап задани карнаи радио буданд. дар ҳамин асно фармондеҳи батальон ва ҷонишини вай оид ба қисми сиёсӣ даромада омаданд. ҳозирон онҳоро рост истода пешвоз гирифтанӣ буданд, ки фармондеҳи батальон ба нишастан иҷозат дод. аз мобайн дере нагузашта, карнаи радио хишир-хишир овоз баровард ва сигнали ба ҳама шиноси радиостансияи Москав диққатро ба худ ҷалб кард. ҳозирон аз нав ба ҳаракат даромада, ба карнаи радио наздиктар рафта, ба якдигар ҷафстар менишастанд. ниҳоят овози буррои ровии шинос хонаро пур кард. вай баъд аз якчанд дақиқа сар шудани шунавонидани маҷлиси тантанавии шӯрои шаҳри Москваро хабар дод. ҳама нафас ба дарун кашида, чашм ба сӯи карнай духта, ҳушу ёд дар Москав менишастанд. билиндажи пур аз одам дар ин дақиқаҳо чунон хомӯш буд, ки гӯё ки дар он ягон кас набошад. баъд хомӯширо гулдуроси қарсақзанию онҳо вайрон кард. баробари қарсакзанӣ ва садоҳои табрик, ки аз карнаи радио баланд шуд, дар билиндаж ҳам фавқулода ҷунбиши бетоқатона ба амал омада, бо ташаббуси кадом як аскар дар ин ҷо ҳам қарсакзанӣ баланд шуд. ҳангоме ки раискунанда ба Сталин сухан дод, дар билиндаж боз хомӯшӣ ҳукмрон шуд. ҷонишини фармондеҳи батальон оид ба қисми сиёсӣ, капитан Володин, ки марди синаш тахминан аз 30 гузашта буд ва мӯи сари зичи мошу биринҷи ҷингила дошт ва аз қаду басташ қиёфааш ҷавони хушҳол менамуд, аз аввали маъруза то охир аз дафтарчаи ёддоштӣ ба болои зону ниҳодааш сар набардошта, бетанаффус менавишт.
дар мобайни қарсақзаниҳо бошад, баъзе суханҳои дуруст нашунида мондаашро аз касони дар паҳлӯяш нишаста пурсида мегирифт. баъд аз тамом шудани маҷлиси тантанавӣ, ҷанговарон хеле вақт аз ҷояшон наҷунбида ба мубодилаи афкор, саволу ҷавоб гузашта, баъзеҳо дар бораи кай ба ҳуҷуми ҷавобӣ гузаштани артиши сурх, баъзеҳо дар бораи ҷабҳаи дуюми муттаҳидон ва баъзеҳо дар бораи захираи ҳарбии шӯроӣ ба олимони худ ба худ хулоса мебароварданд. ҷонишини фармондеҳи батальёни капитан Володин ба ҷанговарон муроҷиат карда пурсид: ҳамааш равшан фаҳмида шуд? Равшан, рафиқ капитан, овозҳо баланд шуданд. Савол доред? Ҳаст, рафиқ капитан, гуфт як аскаре, ки дар поёнтар дузону менишаст ва бо иҷозати капитан пурсид: агар ҷабҳаи дуюм сар шавад, аз куҷо кушода мешавад? Капитан ба ҷавоб сар накарда, робитачии сафар Ермак аз ҷои нишастааш ғурунгоз зад. Гап аввал дар зудтар кушодан аст. Ҷои кушодан бошад ҳазорта. Володин ин гапи Ермакро ҳам тасдиқ карду сонӣ аз кадом нуқтаи Европа мумкин будани кушодани ҷабҳаи дуюмро гуфт. Дар ин асно боз кадом як ҷанговар аз кунҷи ториктари блиндаш овоз баровард: ин не, вай не, аз ҷабҳаи дуюми ҷаноби Черчил ғалабаи ҷабҳаи худамон наздиктар аст. мумкин аст ки ҷабҳаи дуюмро ба ҷаноби Черчил худи мо рафта кушода диҳем, гуфт боз як аскари овозғафз. ҳозир Гитлер ҳам аз ин кашонлодиҳии ҷанобони англису америкоӣ беҳад миннатдор гашта ба саломатиашон бояд қадаҳам бардошта бошад. гӯён старшина Игнатьев ба капитан Володин нигаҳи маънидорона кард. фармондеҳи батальён ва Володин аз хушгӯиҳои аскарон завқ карда ба якдигар чизе гуфтанд. хандаи аскарон баланд шуд. дар кӯчаи мо ҳам ид мешавад. рӯзи дигар ин ҷумла вирди забонҳо буд. ин ҷумла ба ҳама рӯҳи тоза шодмонии бепоён мебахшид. кани акнун ба болои ҳамин қадар хурсандӣ як табақ палави равғании дастӣ мегӯшуд. гӯён дадабой ба сафар муроҷиат кард. серқаланфуру серсабзии фарғонагия? саволомез нигоҳ кард юлчӣ ва аз гуфтаи худаш даҳонаш об кушод. аз командири рота як илтимос кунем чӣ, эликбошӣ, гуфт ба сафар дадабой, ки аз командири визвод шудани сафар ӯро ба ҷои даҳбошӣ эликбошӣ меномид. аз ҳисоби ҳиссаи худамон мумкин аст ки камтар биринҷ ва гӯшту равған диҳанд. дар айёми ид худам як палавҷонтурае мекардам, ки мурда хӯрад зинда мешавад. сафар ҳам ботинан айни муддао будани ин таклифро тасдиқкунон гуфт. аввал донистан дар кор, ки худи биринҷ ҳаст ё не. гӯён сафар Ермакро ҷеғ зада пурсид: Ермак, дар умрат ягон бор палави моро хӯрда будӣ? аз ҷанговарон мешунидам, лекин ҳеҷ надидам ва нахӯрдаам, ҷавоб дод Ермак. оё ту медонӣ дар ошхонаамон биринҷ бошад ё не? биринҷ ҳар қадар ку хоҳед, рафиқ сержанти калон, аммо сиёҳбиринҷ камчинтар. дирӯз ошпаз дар ин бора аз икмолгар нолида буд. ана биринҷ ки бошад, корҳо ванг, хурсанд шуда гуфт юлчӣ. кани эликбошӣ ако, илтимос кард дадабой, дар айёми ид як каромат нишон намедиҳӣ? сафар барои ба фармондеҳи рота изҳор кардани ин хоҳиш баромада рафт. юлчию дадабой чуноне ки пеш аз ид нақора мегӯянд, дарҳол нақшаи дегу оташдон тайёр карданро кашида, Ермакро ба кор дароварданд. Ермак дегу табақёбиро ваъда дод. юлчӣ дар беруни блиндаш ҷои оташдонро ҳам тайёр кард. онҳо бетоқатона берун баромада омадани сафарро мепоиданд. дар охир сафар аз дур намоён шуда буд, ки дадабой наздиктар омадани сафарро мунтазир нашуда,
саросемавор овозашро баланд садо дода пурсид: шер ё гурба? Сафар ҷавоб надода хомӯш омадан гирифт. аз хомӯш омадани Сафар тарбузи дадабои юлчӣ аз бағалашон афтид. «Обо, кор чатоқ шудааст дия», афсӯс хӯрда гуфт юлчӣ. «Ё эликбошӣ ба гап дурусттар ҷома пӯшонида натавонистагӣ, ё калонҳоро розӣ нашудаанд», гуфт дадабой. «Дар камандарӣ ку Сафар устухон надорад», гуфт юлчӣ. «Дар ин хел корҳое, ки аз калонҳо ягон чиз илтимос кардан лозим аст, лабу лаҳҷааш камтар». «Бисёр хондагӣ дия», гуфт бо кадом як хулоса дадабой. Сафар ба болои гапи онҳо расида омада, бо нигоҳи ҷозибаноки ба худ хос шер гуфт. Дадабой ва юлчӣ ба ҳамдигар нигоҳ карда монда, аз гапҳои ҳозир дар ҳаққи Сафар гуфтаи худ ҳиҷолатомез якдам хомӯш шуданд. «Ҳа, чӣ шуд? Магар аз нияти худ даст кашидед, ки хомӯш мондед?» «Не», гуфтанд онҳо. «Набошад чаро мисли кару гунг ба якдигар нигоҳ карда мондед?» Дарҳол дадабой сирро бой надода баҳона ёфт. «Дар фикри пайдо кардани дег, ҳезум ва оташтон ҳастем. Ҳеҷ фикр кардан лозим нест», гуфт Сафар. «Ҳозир ермак рафта ҳамашро гирифта меорад. Фақат оташтон кофтан ва ош пухтан тани шумоён». Воқеан бехӣ нест кӯ?» Дадабой ба Сафар шодона чашм духта, қариб ӯро ба оғӯш кашиданӣ шуда гуфт: «Э қоилманд эликбошӣ, заб кор кардед дия. Ана мо бо юлчӣ дар якдам оташтон ҳам тайёр мекунем. Як бехӣ набошад, илоҷаш осон. Ба ҷои бехӣ лаблабу ё картошка бошад ҳам мешавад», гуфт юлчӣ. Ҳамин тавр дар ин сои аз хати пеши ҷанг на он қадар дур, дар деги чӯянини мурдашакли русӣ зирбаки оши палав ҳам ҷӯшид. бӯи хуши зирбаки биқир-биқир ҷӯшанда, ки ба машом мерасид, ба ин намояндагони ду миллати палавхӯри Осиёи Миёна, бегоҳиҳо дар хона ва рӯзҳои истироҳат бо ёру ҷураҳо ҳарифона палавзании замони осоиштаро ба хотир меоварданд. дар ҳақиқат ҳам кас гӯши худро ба карӣ зада, садоҳои гоҳ баланд, гоҳ паст аз дур ояндаи тӯпу тӯфангҳоро нашунавад ва шароити ҳарбии гирду атроф эътибор надиҳад, ҳамин соатҳо ҳам аз замонҳои осоишта қариб фарқе надошт. гӯё ки ёру ҷураҳо аз рӯи одат рӯзҳои ид ба саёҳати саҳро баромада, оши ҳарифона ташкил карда бошанд. рӯҳияи ҷанговарон ҳам идона буд. сару либоси нави зимистонӣ дар тан, решу мӯйсарҳо тарошидагӣ, илова бар ин аз шароби идона як қадар ширакайф будани онҳо тасдиқ мекарданд, ки одами ин мамлакат дар ҳар шароит метавонад санаи таваллудёбии ватани шӯроӣ, макони бахти инсони меҳнаткашро бо сарбаландӣ ҷашн гирад. Сафар бо ҳамин хаёлҳо ба алави оташтон, ки ба чор тараф шарора мепошид, чашм духта менишаст. ҳарду рухсори ӯ ҳам мисли лахчаи ҳамин оташтон лолагун шуда буданд. боди аёси аз ғарб варзандаи гашти рӯз ба вай таъсир намекард. аз аёс гармии алави оташтон зуртар буд. лекин боди шуми аз ғарб варзанда ба гӯши Сафар овози нофороми ҳавопаймоҳои Юнкерсро, ки кайҳо боз ба ӯ шинос буд, оварда расонд. Юнкерсҳо дар уфуқ аввал қатраи сиёҳи ба рӯи коғаз афтода бар ин намоён шуданд ва баъд то рафт шакли хунуки худро аёнтар месохтанд. ба ҳамин тараф меоянд гӯён, Сафар ба тарафи ҳавопаймоҳои немис чашм духт. 1, 2, 3, 4, 5 мешумурд ермаки рост истода. эҳтимол дар ақибгоҳ ягон ҷойро нишон гирифта бошанд, гуфт дадабой бо телпакаш чашмашро аз офтоб панаҳ карда. Юнкерсҳо аз болои сари онҳо гузашта рафта, баъд аз 1-2 дақиқа боз баргаштанду
баъд бо ғуриши сахт ба ҳар су паҳн шуданд. мисли колхоте ки аз пайи чӯҷаи мурғ афтода бошанд, аз роҳ баргаштан ҳаромиҳоро бинед, гуфт дадабой. боз ба димоғаш бӯи палави ту нарасида бошад, Сафар ҳазломез гап партофт. ин хел нияти бад накун, хонаамон месӯзаде, ҷавоб дод дадабой. ана яктааш ба ҳамин су меояд. Ногоҳ бо ҳаяҷон садо баровард Ермак ва якбора аз оринҷи Сафар маҳкам дошт. дар ҳамин асно таркише ки аз қарибӣ болои ҳам шунида мешуд, ҳаворо ларзонид. аз паси вай як юнкерси дигар ба болои сари Сафар ва шарикони вай омада, яктарафа нишеб рафта, ғуриши гӯшкаркунандае бароварду аз шикамаш сиёҳ-сиёҳ ду бомба партофт. ҳама ба блиндаш давиданд. фақат дадабой дар берун монд. Сафар ӯро фарёд кард, ҷавобе нашунид. таркиши бомба чунон наздик буд, ки мавҷи ҳаво тирезаи хурдака, ки ба шарқ нигоҳ кардаи блиндажро аз ҷояш кӯчонида, дари кушодаро бо зарби сахт ду-се бор ҷунбонид. блиндаж аз хоку чанг пур шуд. дар ҳамин хел як фурсати серхатар, кадом як аскар аз ҷои нишастааш ширинкорона гап партофт. ана ба шумо зиндагии осоишта бо мусиқияш. ин сухани вай ҷанговаронро маҷбур кард, ки ханданд. Ермак ҳам ба гапи вай ҳамроҳ шуд. боз мусиқии нақорадор. баъд аз якчанд вақти хомӯш шудани мусиқии нақорадор, Сафар берун баромад. дар сои дуди ғавз паҳн мешуд ва чашм ҳеҷ чизро дида наметавонист. Сафар ба сари оташдон рафта хам шуд. аз оташдони бедег ба рӯи вай тафси оташ расид. Сафар ба гирду пешаш нигоҳ карда, на дегро ёфту, на дадабойро. вай акнун номи дадабойро гирифта фарёд карданӣ буд, ки дар тарафи теппаи чапи сой боз як юнкерс уллос кашида, аз шикамаш як чизи паҳни мудавварро ҷудо кард. ӯ аз афташ чархаш канда шуд, гуфт яке аз ҷанговарон, ки дар даромади блиндаж ҳозир бар ҳодиса меистод. чарх дар куҷо? Лаънатӣ гӯё моро таҳқир карда, чархи бричкаро партофт, ҷавоб дод Ермак. баробари ҷавоби вай ҳамон юнкерси чархпартофта, ки як давр зада роҳи пастгардиро гирифта буд, якбора аз пеши муҳаррики худ дуди сиёҳ бароварда, мувозинатро гум кард ва болҳояшро ба чапу рост 3-4 маротиба ҷунбонида сарозер рафт. ҳамон замон дар ҳаво садои мудҳише паҳн гардид. офарин, кадом зенитчии нишонзани мо боб карда қасосашро гирифт. гӯён Сафар 3-4 ҷанговарои худро ҳамроҳи Ермак ба он тарафе, ки ҳавопаймои немисҳо афтод, фиристод ва худаш боз ба ҷустуҷӯи дадабой шуда ӯро фарёд мекард. аз ким куҷо овози нимғурмаи вай шунида шуд. дегро биёре, маззаи зирбак рафт, гуфт бо овози баланди юлчӣ. дадабой аз он оббурдае, ки аз блиндаш 10-15 қадам дуртар буд, сару либосаш барфу лоёлот намоён шуд. дар дасти вай чизе набуд. юлчӣ боз дегро пурсид. дадабой аз набудани дег пай бурда давон омад. дег канӣ? пурсид Сафар. шумо медонед? мо аз куҷо медонем? ҳама ба дегкопӣ афтоданд. вақте ки юлчӣ ба болотари блиндаж баромада, 10-15 қадам дуртар аз вай деги чӯянӣ чапагардон хобида буд. нияти бади элекбошӣ шуддия нагуфтам, бо ҳасрати пушти сарашро хорида оҳ кашид дадабой. Сафар аз ин ҳодиса ва аз вазъияти ғамангези дадабои юлчӣ ҳам афсӯс мехӯрд ва ҳам хандааш меомад. дар ҳамин вақт ба сӯи блиндажи онҳо фармондеҳи батальон ва рота омада монданд. Сафар аз воқеаи рӯйдода онҳоро огоҳ кард. ин ҳодиса ҳам гирьяю ҳам хандаовар шудааст, гуфт фармондеҳи батальон ба алами дадабои юлчӣ шарик шуда. пас аз ҳолпурсӣ ба Сафар гуфт: зарар надорад, палави якум насиб накарда бошад,
дарав аз пайи дуюмаш шавед. Мо он қадар ҳам камбағал нестем, ки хоҳиши ҷанговаронро амалӣ карда натавонем. Тайёр шавад, мо ҳам ба меҳмонӣ меоем. Бо ҷону дил биёед рафиқ комбат, ҷавоб дод дадабой аз хурсандӣ дигар чӣ гуфтанашро надониста. деги чӯянӣ боз ба оташдони ҳанӯз оташаш хомӯш нашуда гузошта шуд. Сафар ба зери вай боз ҳезум монд. алангаи вай ин сафар аз аввала ҳам баландтар авҷ гирифта, гармиаш ба ҷанговарони дар гирду атроф нишаста ҳам рафта мерасид. дере нагузашта Ермак аз ҳамон тарафе, ки ҳавопаймои немис сарнагун шуда буд, баргашта омад. як ҳавонаварди немисро зинда асир гирифтанд. дуюмаш дар ҳамон ҷо сӯхта мурд, хабар дод вай ба Сафар. ҳавонаварди асиргирифташударо чӣ кор карданд? Пурсид Сафар. ҳу ана зенитчиён пеш андохта меоранд. аз пеши блиндажи Сафар немиси сарлучи зардина ба тамоми рӯяш хуншор, ки дар либоси кабучаи нимсӯхтаи ҳавонавардӣ буд, дасти росташро бо дасти чапаш дошта, сархан лангон пой монда меомад. палид акнун аз нигоҳ кардан ҳам шарм мекунад, гуфт кадом як ҷанговар. ба вай аз осмон нигоҳ кардан осон буд, илова кард Ермак. дар рӯи замин бошад мурғи посухта аст. баъд аз ду-се рӯзи ба дамгирӣ баромадан, ба ҷузву томҳои полки 448 ҳам пай дар пай қувваҳои нав омада, полк боз ба қатори қисмҳои мукаммали ҳарбӣ мегузашт. взводи Сафар ҳам рӯз аз рӯз миқдоран афзуда ба ҷангҳои нав хуб тайёрӣ медид. аксари ҷанговарони нави ин взвод аз миллатҳои Осиёи Миёна буда, қариб ҳамаашон аскарҳои ҷангдидае буданд, ки аз бемористонҳои ҳарбӣ шифо ёфта меомаданд. Сафар Одинаев, ки ҳоло ба ҷои отделения взводи пурраро идора мекард, баробари дигар фармондеҳоне, ки рутбаи афсарӣ доштанд, ҷанговарони худро монда нашуда, таълиму тарбия медод. ҳар як рӯзе, ки Сафар ба ҷанговарони вай дар ин 5-6 километр дуртар аз хати пеши ҷанг мегузарониданд, аз рӯзҳои машаққатноки майдони ҷанг монданӣ надошт. рӯзе, ки Сафар бо ҷанговаронаш усулҳои зер карда гирифтани нуқтаи оташфишонии оҳану бетонии душманро машқ мекард, ба маҳаллаи машқ бо ҳамроҳии фармондеҳи дивизия, фармондеҳи полк ва батальон, инчунин фармондеҳи артиш, ки ин дивизия ба ҳайати ҳамон армия дохил буд, омаданд. Сафар дарҳол бо тамоми қоида рӯ ба рӯи генерале, ки телпаки қароқулии кабуд ва пӯстини чармин пӯшида буд, омада гузориш дод. рафиқ генерал лейтенант, взводи дуюми тирандозии ротаи якуми батальони сеюми полки 448 машғулияти тактикӣ мегузаронад. иҷрокунандаи вазифаи фармондеҳи взвод сержанти калон Одинаев. генерал баъд аз шунидани гузориши Сафар амри озод дода, дасти серпашми худро ба Сафар дароз карду пурсид. чанд вақт боз дар артиш ҳастед, рафиқ Одинаев? 1 сол шуд, рафиқ генерал. дар ҷабҳа чӣ? 7 моҳ боз, рафиқ генерал. ҷангро аз куҷо сар кардед? аз назди Ростов. аз назди Ростов то ин ҷо ҳамеша қафо нишаста омадед? пурсид генерал, чашмони кабучаи милкҳояш сергӯшти худро бо як сирдонӣ ба сӯи Сафар духта. не, рафиқ генерал, рӯзҳои ба ҳуҷум гузаштанамон ҳам шуда буд. захмдор нашудед? як бор аз қабурғаи ростам. сахт ё сабук? як қабурғаамро оҳанпораи мина бурида рафта буд. чанд маротиба мукофинида шудаед? боз пурсид генерал. ҳанӯз мукофот надорам, рафиқ генерал. генерал ба фармондеҳи полк норозиёна нигоҳ кард. чӣ, магар бад ҷанг кардааст? не, рафиқ фармондеҳи артиш, ҷавоб дод фармондеҳи полк майёри серришу мӯйлаби миёнақад. дар ҷангҳои охир ҳам ба взводи камодам фармондеҳӣ карда, хеле устуворӣ нишон дод. ҳамин рӯзҳо
ба ордени ситораи сурх пешниҳод кардем. дар бозгашт нусхаи нави фармонро тайёр кунед. ман имзо мекунам. дар худи ҳамин ҷо меспорем. хуб, рафиқ генерал, ҷавоб дод фармондеҳи полк. шуморо бо ордени ситораи сурх мукофотонида хоҳиш мекунам минбаъд ҳам боз мардонавартар ҷангед, рафиқ Одинаев. ба иттиҳоди шӯравӣ хизмат мекунам, рафиқ генерал. дар овози Сафар ҳаяҷон, дар симояш шодмонӣ ҳувайдо буд. аҳволи ҷанговаронатон чӣ тавр? пурсид генерал. хуб аст, рафиқ генерал, ҷавоб дод Сафар. ҳамаашон кай ба ҳуҷум мегузашта бошем гуфта мепурсанд. генерал мамнунона табассум карду бо тамкин ҷавоб дод. вақташ ояд мегӯем. бигузор ҳозир ана ҳамин хел бисёртар машқ кунанд. дар охир фармондеҳи артиш ки худи вай низ аз аскар то рутбаи генерал-лейтенантӣ сабзида расида буд, нисбат ба сержанти калон Сафар Одинаев ғайри чашмдошти ҳама ба таври қатъӣ якбора боварии калон зоҳир карду дар худи ҳамин майдони машқу таълим ӯро боз ба як зина боло баровард. ба дасти вай ҳаёт ва мамоти як взводро расман ва доимӣ супурда, фармондеҳи взвод таъинаш намуд. Сафар дар фурсати аввал сухани генералро рад карда натавониста, дар ҳол вазифаи фармондеҳии взводро расмӣ ба зиммааш гирифту бадтар ба ҳар гуна фикру хаёлҳо рафта, аз ин кори кардааш як қадар пушаймонӣ кашид. ҳоло ба ҳар ҳол дуртар аз майдони ҷанг ҳастем, аз фикраш мегузаронид Сафар. аммо пагоҳ фардо ки ҳамаи ин одамонро ба хати пеши ҷанг бароварда, дар зери оташу тӯфону тӯпу тӯфангҳо идора кардан, на танҳо идора кардан, бештар аз он ба марзи душман ба ҳамлаи қатъию беамон пеш бурдан, аз ҷангҳои хунини шадид ғолиб баровардан лозим меояд. дар он сурат оё вазифаи ба зимма гирифтаи худро дуруст адо карда метавониста бошад? агар мабудо аз уҳдааш баромадан натавонаму ба сари ин қадар фарзандони халқ ягон офати ногаҳониро оварда, баъд чӣ мешавад? ин фикру мулоҳизаҳои бесару нук шабу рӯз сари Сафарро ба дард оварда, дили ӯро мефушурданд. дар айни ҳамин фикру хаёл ӯро ба шӯъбаи сиёсии дивизия даъват карданд. Сафар бо хушнудӣ ба он ҷо шитобиду ба худ қавл дод ки бо воситаи сардори шӯъбаи сиёсӣ полковник Копейкин аз пайи иҷрои талаби худ мешавад. вале дар шӯъбаи сиёсии дивизия кор тамоман сурати дигар гирифт. бо полковник Копейкин дар хусуси арзу талаби Сафар фурсати гап задан ҳам нашуд. муборак бошад, рафиқ Одинаев. Сафарро дар рӯ ба рӯи мизи худ шинонида, бо чеҳраи кушоди меҳрубонона гапро якбора аз табрик сар кард. сардори шӯъбаи сиёсӣ ки марди хароби қоматбаланд ва бо тамкине буд. ба шумо фармондеҳи артиш боварии хеле калон изҳор кардааст. бешубҳа меарзад. Сафар мехост дар ҳамин дақиқа арз кунад ки вай ба фармондеҳии взвод ҳанӯз худро лоиқ намешуморад, аммо фурсати даҳан кушодан ҳам нашуду полковник билети номзадӣ ва узвияти ҳизбро аз рӯи мизаш гирифта ба Сафар дод ва дасти рости ӯро бо дасти калони ангуштонаш дароз дарози худ гирифта гуфт: ин билет бошад, рафиқ Одинаев, шаҳодати дигари боварии ҳизби кабири коммунистон аст. сазовори ин бовар хизмат кунед, кор нишон диҳед. ин аст аввалин ва олитарин вазифаи шумо. Сафар ки билети ҳизбиро дар дасти чапаш маҳкам дошта, гоҳ ба он, гоҳ бо чашмони полковник бо ҳаяҷон нигоҳ мекард. хуб, рафиқ полковник, раҳмат, рафиқ полковник, то дар тан ҷон дорам, ба хизмати ҳизб ва халқ тайёр ҳастам, гӯён канда канда гап мезад. дар ҷангҳои ҳалкунандаи рӯзҳои наздик, гуфт полковник Копейкин, ба взводи шумо, ба худи шумо ҳамчун фармондеҳи коммунист муваффақият ва ғалабаҳои шоёни таҳсину орзу менамоям. ба ҳамаи ҷанговарони взвод
салом расонед. Сафар билети ҳизбиро ба кисаи сари синаи чапаш гузошту бо полковник бори дигар самимона хайрхуш карда берун баромад. вай ҳоло ба взводаш на ба он ҳолати рӯҳӣ ки то ба ин ҷо омадан дошт бармегашт. чеҳрааш тамоман беғубору андаке ғурурнок, чашмонаш равшан, қадамониҳояш далерона буданд. вай ба гирду пеш ба одамон бо ҳисси фараҳбахши аҷиб назар меафканд. дар дилаш орзӯю умедҳои наве ҷӯш мезаду гӯё ба вай ғайрат болои ғайрат зам мекард. ман номзади ҳизби коммунистон, бо як ифтихору беҳаду канори ботинӣ дар дилаш такрор мекард ва ҳар бори такрор кардан гапҳои полковник Копейкин дар пеши гӯшаш баргашта садо медоданд. сазовори ин бовар хизмат кунед ва кор нишон диҳед. албатта аз дилу ҷон хизмат мекунем. қатъӣ аз дил мегузаронид. Сафар. дадабой, ермак, юлчӣ ва дигарон аз ду паҳлӯи Сафар нишаста гапҳои ӯро бодиққат мешуниданд ва ҳамчун дӯстони қадрдони ҳамнабарди ӯ аз сабзишу базинаҳои баландтари обрӯю эътибор боло бардошта шудани фармондеҳи худ аз таҳти дил шодӣ мекарданд. Сафар баъди ҳикояи худ рафиқонашро рӯҳбаланд карда гуфт: аз афташ акнун дар соҳили Волга заминканиҳои мо ҳам ба охир расид. кани кошки рафиқ сержанти Калон мегуфт як аскари навомада: ин сафар аз ҳамин саҳрои бепоён он сутар наҷунбем намешавад. охир 5 бор ба госпитал рафта, 5 бор ҳам боз ба ҳамин ҷо баргашта меоям. коркунони бемористонҳо ки дар ҳамин наздикиҳо ҳастанд, ошнои 10 сола бар ин аз дар надаромада шумо боз омадед гӯён бо тааҷҷуб пешвоз мегирифтагӣ шуданд. худамон ҳам монанди тои қантар карда шуда ҳастем бародар, мегуфт дадабой гап дода. як ишора шавад, беист роз аз он чаккаи дунё рафта мебаромадем. ниҳоят навбат ба полки Сафар ҳам омад. шаби 7 ноябр вай аз ҷои истироҳат ба по хест. шаб торик, борон буд. боди тунду тез ба сар бардоштан, гоҳ рафтан имкон намедод. барфрезаҳои майдаи лунда ба замин ва ба рӯи сару либос афтода, мехча бар ин маҳкам часпида мемонданд. ҷанговарон дар по пима, дар тан шиму камзули пахтаноке ки аз булеяш масихалат пӯшида буданд, дар сар телпаки гӯшакдор, дар китф борхалтаю аслиҳаи шахсӣ, дар ин торикию бурон дар замин ях баста, маҳкам пой монда ба хати пеш мерафтанд. дар зери пои онҳо яху барф ғиҷроззанон нолиш мекард. Сафар ҳам дар ҳайати полк дар сари ҷанговарони взводи худ истода, ҳамроҳи онҳо аз оғӯши боду борон ба хати пеши ҷанг бардам пой монда мерафт.